Ассалому алайкум. Ман ҳамчун як фарди Тоҷикистон ба Иззат Амон муроҷиат карда гуфтаниям, ки вазъияти кишвари моро ноором магардон ва ҷони чандин нафар бегуноҳони дигарро зери хатар магузор. аз қаллобию мардумфиребии ту ҳамагон огаҳанд. ту худро ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия пиндошта, зидди давлат ва ҳукумати Тоҷикистон суханҳои носазо мегӯӣ. ҳар касе ки муқобили давлат ва сиёсати давлат сухан мегӯяд, сазояш зиндон аст. ва ту бо ин корҳои кардаи худ чандин гумроҳони дигарро аз паси худ мешӯронӣ ва онҳоро низ ба гумроҳӣ мебарӣ. аз рӯи ту ва шахсиятҳои мисли ту шуда чандин муҳоҷирони бечора дар азоб ва аз як бурда нон маҳрум мешаванд. мо шукри озодӣ ва истиқлоли Тоҷикистон мекунем ва иғвову дасиса ва фиребу найрангҳои ту бар ин инсонҳоро маҳкум менамоем.